семинар аз ду қисм иборат буда. қисми амалии он дар яке аз хоҷигоҳи кишоварзии ноҳияи ҷабррасулов доир гардид. дар ҷараёни он олимони соҳа пиромони кишти тирамоҳии гандум суханронӣ намуда таъкид доштанд ки дар ҳақиқат дар фасли тирамоҳ кишт намудани ғалладонагиҳо барои ҳосили зиёд ба даст овардан замина мегузорад. кишти тирамоҳии ғалладонагиҳо аз гуфти мутахассисони соҳа аз 20 сентябр то 20 октябр ба анҷом расонда мешавад. зеро дар ин давра барои нашунамои пурраи тухмиҳо ҳаво мутобиқ буда панҷа задани ғалладонагиҳо ки давраи зимистонро беталаф мегузаронанд хуб мебошад. гуфта шуд ки риёии талаботи агротехникӣ яке аз омилҳои асосии ҳосили баланд рӯёндан аст. пеш аз кишт коркарди саривақтии замин, омода намудани он ва баъди кишту кор обёрӣ, ғизодии саривақтӣ омили фаровон ҳосилист. дар кори семинар муовини раиси вилоят иштирок намуда зикр кард ки истифодаи саривақтии дорвориҳо, ғизодиҳӣ, ба таври лозимӣ истифода намудани нуриҳои минералӣ, тавассути барқ ғизо додан аз технологияи муосири парвариши ғалладонагиҳо мебошад. намоянди муассисии баш инком ки олими соҳа мебошад аз Федератсияи Россия дар семинар машварат сухан гуфта оид ба рушди соҳа, афзалиятҳои ба даст омада дар амал ҷорӣ намудани таҷрибаҳои пешқадам ибрози андеша кард. Основной момент хотелось выделить — это обработка семян. Семена заражены, почва заражена. И подготовка семян применением таких как безопасных препаратов, как фитоспорин, это биологический фунгицид против грибковых заболеваний, обработка удобрениями для роста и стимуляции на начальных этапах, также укрепление иммунитета, обработка антистрессовыми препаратами, допустим, озимые культуры, резкий континентальный климат Сагдийской области дает о себе знать, то есть резкие перепады температуры, бывают заморозки. Вот как раз таки применение вот этих антистрессовых препаратов повышает живучесть, урожайность. Поэтому компания Башинком совместно с нашими представителями рекомендует первым делом это грамотная подготовка семенного материала, второе это листовые подкормки необходимыми удобрениями. барои иштирокчиёни семинар машварат омода намудани тухмиҳои киштшаванда, истифодаи ҳама гуна маводи лозима, ҳамчунин кишти гандум намоиш дода шуд. در تیرماهی ما میتوانیم همه فرصت‌های اگروتکنیکی، یعنی که غذادهی، مبارزه بر ضد کسلی‌ها، همش رو استفاده بریم و حاصلناکی غله‌دانگاه تیرماهی زیاد میباشد. برای حاصل دلخواه گرفتن ما در این امروزه سمینار مشورتی، یعنی روز صحرایی، در آن متخصصان از باشینکوم، یعنی از فدراسیون رسی دعوت کردیم که در اینجا پرپارات ها، یعنی که مایه هایی که با وقتی تخمی کار کردن و در وقت آذوقه‌ای، یعنی که فاز رازویتی میگن در همون وقت کدام نیروی مینرال وارد کردن، برای برگی، برای ریشگی استفاده میبرند، از تجربه خود با ما امروز شناس کردن. дар қисмати назариявии семинар доир ба истифодаи самараноки маводи лозима, ҳамчунин заҳрдоруҳо бар муқобили ҳашароти зараррасон ва эмин доштан аз сармозанӣ аз ҷониби мутахассисони соҳа маълумоти муфассал дода шуд. иштирокдорони семинар доир ба самаранок истифода бурдани замин, ҳарчи бештар рӯёндани ҳосили дилхоҳ табодили назар намуда, аз олимони соҳа маслиҳатҳои саривақтӣ гирифтанд. имрӯза баргузории семинар ки дар ноҳияи ҷабор расулов шуд, оиди технологияи инноватсионии парвариши ғалладонагиҳо, хусусан гандуми тирамоҳӣ мавриди баррасӣ ва таҳлил қарор дода шуд. аз тарафи олимон ва мутахассисон он тавсияҳое ки дар натиҷаи дар асоси корҳои илмӣ ба даст оварда шудааст муаррифӣ карда шуд ва албатта ман тамоми кишоварзон, хусусан ғаллапарваронро ба он даъват менамоям ки он омилҳои асосие ки имрӯз дар вақти семинар мавриди таҳлил қарор дода шуд, ин ҳам бошад оиди интихоби нав вобаста ба шароити маҳал, риояи муҳлати оптималии кишт, яъне аз 20 сентябр оғоз намуда то 20 октябр дар вилояти Суғд бояд бо пуррагӣ ба анҷом расонида шавад ва инчунин коркарди пеш аз кишти худи тухмиҳо барои он ки мо бо ҳамин восита аллакай то 40-50% касалиҳое ки дар оянда пайдо шуданаш эҳтимолият аст пешгирӣ мекунем ва ҳатман риояи меъёрҳои ворид намудани озуқаи минералӣ бояд иҷро намоем. семинар ки бо иштироки васеи кишоварзону хоҷигидорон баргузор гардид, барои онҳо хело муфид буд. дар суҳбат бештари сарварони хоҷигоҳи кишоварзӣ таъкид доштанд ки баргузории чунин ҳамоишҳо ба манфиати кор буда, на танҳо ба таври назариявӣ, балки ба таври амалӣ нишон додани кишти зироатҳо имкон дод, то ки дар ин самт иттилои бештар барои худ пайдо намоянд.
امروز در سمینار ما اشتراک نموده باز چهاره‌های پیشقدمی که بی‌واسطه در غله‌کاری استفاده برده می شود آموختیم. البته از طرف یک شرکت فدراسیون روسیه باشنف می باشد یک چند نمودهای بی‌ضرر کننده یک چند نمودهای استیمولاتورهایی که برای نشونامای رستنی البته رول مهم می بازند برای حمایت تخمی تا برآمدنش و از کسیلی‌ها ایمن داشتن البته بعضی پرپارات‌ها البته رول مهمی بازند همه اینها البته استفاده برده شد و باید گفت که تمام دهقانان آینده در کشت و کار خود این عملها رو بچونوچ رو باید استفاده برند که عامل البته بلند شدنی حاصلناک می‌گردد. семинар бо мубодилаи афкор табодили таҷрибаи пешқадам баҳраёб гардидан аз технологияи муосири кишоварзӣ ба кори худ анҷом бахшид.